бахшида ба таъҷили сазовор аз ҷашни муқаддасу миллӣ 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯаи ПАТ спорти шаҳри Теҳрони Ҷумҳурии Исломии Эрон бозии дӯстона байни ҳунармандони Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Исломии Эрон баргузор гардид. бозии дӯстона бо дастгирии ширкати ҳавопаймоии ватании Somon Air, сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломии Эрон дар ҳамкорӣ ва ҳамоҳангӣ бо ширкатҳои сайёҳӣ Somon Travel Тоҷикистон ва Надя Парвози Ҷумҳурии Исломии Эрон баргузор карда шуд. дастаи рамзии футболбозони тоҷикӣ шомили ҳунармандону овозхонони саршинос, роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ, блогерон ва намояндагони васоити ахбори омма буданд, билохира вориди майдон шуданд. ҳамин тавр бо садо додани суруди миллии ду кишвар бозии дӯстона миёни тими ҳунармандони Тоҷикистону Эрон расман оғоз ёфт. мусобиқа дар рӯҳияи рақобати солим ва дӯстӣ баргузор гардид ки ба мустаҳкам намудани робитаҳо байни ҳунармандон ва ширкатҳои гардишгарии Тоҷикистону Эрон мусоидати фаъол хоҳад намуд. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқаҳо ин пеш аз ҳама тавсияи ҳамкориҳо байни ҳунармандони ду кишвар ва ҷалби ҳама қишрҳои ҷомеа ба варзиши намуди футбол ва пеш аз ҳама барқарор намудани дӯстиву рафоқат миёни ҳунармандони ду кишвари дӯсту ҳамзабон маънидод мегардад. мухлисони сершумор аз ҳарду кишвар бо як шӯру шавқ дастаҳои худро дастгирӣ намуданд. ҷараёни нерӯсанҷӣ пурҳаяҷон гузашта, ҳамин тариқ бозии дӯстона миёни тими ҳунармандони Тоҷикистон ва Эрон ба фоидаи мизбонон анҷом ёфт. бозиҳои дӯстона миёни тими ҳунармандони Тоҷикистону Эрон василаи асосии равобити фарҳангӣ, варзишӣ ва сайёҳӣ маънидод карда мешавад. зеро варзиш бо сайёҳӣ алоқамандии зишт дошта дар муаррифии фарҳанг ва зарфиятҳои сайёҳии кишварҳо мусоидат менамояд. бозӣ имкон дод ки ҳунармандони ду кишвар дар як майдон ба ҳам омада рақобати солим ва дӯстона дошта бошанд. ёдовар мешавем ки бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол 24 май соли 2025 бозии дӯстона байни ҳунармандони Тоҷикистону Эрон дар варзишгоҳи олимпии шаҳри Душанбе дар доираи ҳафтаи футбол муттаҳид мекунад якҷо мо қавитарем баргузор гардида буд. аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шудани рӯзи ҷаҳонии футбол моро водор месозад ки минбаъд низ барои рушду оммавигардонии ин намуди варзиш дар Тоҷикистон кӯшиши бештар намоем. футбол дар Тоҷикистон ҳамчун рамзи ваҳдат, ифтихори миллӣ, пешбурди тарзи ҳаёти солим ва омили муҳими муаррифии давлати тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ рӯз то рӯз рушду инкишоф меёбад ва мухлисону ҳаводорони ин намуди варзиш аз дастовардҳои навбанави футболбозони тоҷик рӯҳбаранду сарфароз мегарданд. 7 май соли 2024 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо пешниҳоди Тоҷикистон қатномае қабул намуд ки тибқи он таъҷили рӯзи ҷаҳонии футбол расман ба тақвими байналмилалӣ ворид гардид.